Netflix. имрӯзҳо дар ҷаҳон қариб нафаре нест ки ин номро нашунида бошад. Ин ном вирди забони ҳама аст, зеро ширкати мазкур дар баробари миллионҳо доллар даромад ба даст овардан ҳамчунин дили миллионҳо мухлисонашро тасхир намудааст. сирри муваффақияти Netflix дар чист? чӣ гуна як студияи хурди тарғиботии филмҳо ба як ширкати азими мултимедиявӣ табдил ёфт? Netflix яке аз маъруфтарин ширкатҳои ҷаҳонист ва имрӯз бошад мо ба шумо дар бораи муваффақиятҳои ин ширкат маълумот хоҳем дод. Рид Ҳастингс ва Марк Рандолф норасоии марбут ба иҷора ва тарғиби филмҳоро пайхас карданд ва тасмим гирифтанд ки ин вазъро ислоҳ намоянд. ҳамин тавр идеяи ташкили ширкати тиҷоратӣ пайдо шуд ва сар карда аз 29 августи соли 1997 он расман сомонаи худро дар интернет боз намуда ба фаъолият шурӯъ намуд. Хастинг, ки то он замон соҳиби ширкати Softwaypoa буд, онро бо маблағи $700 миллион фурӯхт ва сипас барои лоиҳаи нав $2.5 миллион сармоягузорӣ намуд. Рандолф низ корманди ҳамин ширкат буд. онҳо тасмим гирифтанд ки қувва, дониш ва таҷрибаи худро барои таъсис додани тиҷорати бузургтаре муттаҳид кунанд ва имрӯз бо боварӣ гуфта метавон ки онҳо муваффақ низ шуданд. муассисон мехостанд ки дастрасии филмҳоро қулай ва осон намоянд. бинобар ин онҳо тасмим гирифтанд ки фармоиши филмҳоро онлайн тарғиб кунанд. яъне тамошобинони филмҳо дигар маҷбур намешуданд ба идораи иҷораи фитаҳо муроҷиат кунанд. онҳо танҳо филмро интихоб карда фармоишро пардохт мекарданд ва тавассути почта филми писандидаашонро қабул менамуданд. он вақт ширкат ҳамагӣ 30 корманд дошт ва дар фонди филмҳояш зиёда аз 900 филм мавҷуд буд. дар сомонаи ширкат ҳар сари чанд вақт филмҳои нави истеҳсол шуда ва порчаҳои диққатҷалбкунанда аз онҳо ҷойгир карда мешуданд ва филмҳои беҳтарин аз ҷумла ҳикояҳои моҷароҷӯёна аз ҳаёти одамони машҳур паҳн карда мешуданд ва зуд маъруфият пайдо мекарданд. қобилияти эҳсос кардани кайфият ва донистани ниёзҳои муштариён зуд ширкатро ба пешсафон табдил дод. дар соли 1999 ширкате ки ба кори тиҷорати тарғиботӣ гузаштааст 110 корманд дошт ва дар фонди сомонааш зиёда аз 250 000 фита мавҷуд буд. то аввали соли 2003 Netflix 1 миллион муштарӣ дошт ва дар охири сол аз $6.5 миллион даромад хабар дод. пас аз 2 сол шумораи муштариён ба 4.2 миллион нафар расид. дар баробари ин ширкат ҳамон сол рекорд гузошт. дар як рӯз 1 миллион ариза барои тамошои филмҳои нав. дар соли 2007 Рид Хастинг дарк намуд ки тиҷораташ дар самти тарғиби филмҳо дигар чун пештара дар авҷ нест. аз ин рӯ фазои сомонаи интернетиашро дар солҳои баъдӣ фарохтар намуд. бо бузургтар шудан муассисони ширкат дарк намуданд ки танҳо тарғиби филмҳои ширкатҳои дигар кофӣ нест ва он ба маҳсулоти истеҳсолии худ ниёз дорад. ҳамин тавр идея барои эҷоди филмҳои беназир ба миён омад. саркарда дар соли 2013 ширкати Netflix бо Marvel Television шартнома ба имзо расонд ва ба наворгирии сериалҳо дар бораи Сарвиголов, Мушти оҳанин, Люк Кейҷ ва Джессик Ҷонс шурӯъ кард. дар моҳи апрели соли 2014 муштариёни ширкат дар 41 давлати ҷаҳон тақрибан ба 50 миллион нафар расид. ҳоло муштариёни ширкат бо суръат бо теъдоди дар ҳар 3 моҳа 8 миллион нафар афзоиш меёбанд. имрӯзҳо қароргоҳи ширкат дар шаҳри Лос Гатоси штати Калифорнияи Амрико ҷойгир буда, дорои беш аз 7000 корманд мебошад.